салом алейкум бародарои азиз. Авиакасаи Исмоил Тоҷик ба шумо бисёртон хай маълум аст. Дар ин шабакаҳои YouTube яъне рекламаш мекардем. Билет тоқа барои самолёт мефурӯхтем пеш. Ҳозир дорем барои автобус, барои поезд, барои тамоми чиза дорем. Ин ҳамин рақамҳои рӯи экрана дида шумо маълум аст. WhatsApp дар занзане корхонамон дар подвале может связаш сиз бошад. Ва баъдан бародарои азиз, билет аз тамоми ҷо ба тамоми ҷо дорем. Корхонаи мо дар метро Приморский Санкт-Петербург қарор дорад. Новобаста ки дар ин ҷай тамоми ҷо дорем. Онлайнӣ мегирем, билетотонро равон мекунем дар WhatsApp. Барои хатимо алоқа баромадан дар номере ки дар таи экран мебирояд, дар омада нависед дар WhatsApp билетотонро гирифта ба дили пур рӯй мекунем. Ва баъдан ногуфта намонам бародарои азиз, дар ҳамин даруни авиакасамон дорем куртобхонаи Исмоил Тоҷик. Куртобхонаи Исмоил Тоҷик дорем ки ҳар ҳафта як ҳафта аксия мекунем ба хотири бародарои муҳоҷир. Ва ин ҳафта бошад аксия кардем казанкабоб бо коиши бисёре ай бародаро биё нишонтем. Як порс казанкабоб, казанкабобои мо казанкабобо нест, фарқ мекунад. Гӯшт дора, картошка дора, помидор, бодиринг, пиёз, ҳама чизаш боинад. Як чойник чой, як килчаи гармак. Ина боиҷа шакар ҳам аст, фората шакарчой мекунид, мезанид. Нархи ҳама ҳамина бародари азиз кардем 300 рубл. Як порс казанкабоб, як килча, як чой сиёҳ, чои кабуд, фората боина дабайт кардем лимончой ба хотири камерачимон. Ва бародарон гуфтанамону биё. Ина бародари азиз ҳиҷомаи Исмоил, ҳамаш ба номи акаи Исмоил аст. Биё дуродишум. Ҳиҷома мо нархаш 2000 рубл. Ва баъдан бисёри нафаро мегӯянд ки пеш аз зан задан ки аммо одаме ки ҳиҷома мекунад специалист аст, метавона хун гирифта ки бирем. Ина бародар нишонтем. Сафаров Рамазон, сертификат 100%, яъне ки ҳамун хуни гирифтагиша ҷавоб мегӯяд. Ина бародари азиз 2000 рубл намедонед чӣ дохил мешавад? Фитабочка дохил мешавад, массаж астаи аппаратив, массаж астаи дар инҷа дастӣ. Ва баъдан барои хун гирифтан мо дар дохили аксиямон кардагем ки банка худаш тоқа 500 рубл меистад, не ки дар дохили ҳамин 2000 банка ҳам дохил мешавад. Ба 2000 рубл ту метавонӣ биёи ҳам ҳиҷома гирӣ, ҳам массаж, ҳам хунгирӣ баъд бирай. Банкҳо бошад адараз гира як бор истифода мебарам мепартоем. Банкҳо монад дар дигар нафар истифода намебарем. Ва баъдан бародари азиз дар инҷа дорем Қуръон бо забони узбекӣ, тоҷикӣ, русӣ, ҳама намудаш ҳастад. Ва бародари азиз бо дорем дар инҷа ҷойнамоз астад, якчанд намуди ҷойнамозҳо. Як бор биё нишон медиҳем. Ҷойнамоз астад дар инҷа бародаро. Бисёр ҳам сифатҳошон хуб астад барои бародаро. Ина якчанд намуд астад бародари азиз, метавонед ки дар рақамҳои рӯи экран буда нависонед. Барои ин ҳам доставка астад, ба тамоми ҷо астад. Шаҳрҳои Россия через почта рӯй мекунем, Тоҷикистон ҳам доставка дорем. Ва баъдан як чиз дигар бародари азиз ки бисёре нафаро гуфтанд ки фарзандонмон наметавонанд намоз хонда, ҷойнамози электронӣ гуфта буданд, овардагем ки ҳама ба забони тоҷикия, ҳам бо забони русӣ, ҳам бо забони ӯзбекӣ, бо 16 забон, яъне ин ки мешавад ки намоз хонӣ боӣ. Кепка ҳам астад дар инҷа барои бародаро хайози сизораш харид гузаштак. Тобистонда кабатуло астад, инҷа либосҳои занонара ҳам дорем. биё бо инҷа нишон медиҳем. Инҷа ин хеле бародарои азиз ки ҳамин дар медроӣ, мешинӣ, хуртова мезанӣ, медроӣ, ҳиҷома мекунӣ, билет ҳам мегирӣ, сарта пас мекунӣ аввал баъди хурдан. Инҷа дорем паримахер барои бачагона астад, инҷаш астад занона. Айни ҳол хай берендан гуфтан дар камера набиёем. Метавонед ки барои ҳамин авиакаса, барои ҳама чизиш ҳамин номерои поёнда занг занед, ман худам ҷавоб мегӯм. бародари азиз, ба як чиз дигар гуфта намонам, даромадгоҳи корхонаи мо дар ҳастад, гӯштхона аст, тухафрукти ва яъне ки ҳасибҳо астад. биё нишон медиҳем. Даромада баровар инҷа обҳои ватанӣ астад, артиколаи савз, сиёҳ, яъне ҳамун компот, дар инҷа чакал, ҷирғот, сметана ва ғайраҳо. гӯштҳо астад, гӯшти гов, гӯшти гӯспан, гӯшти буз, гӯшти мурғ, ҳамаш астад. нархош ҳам ҳаминҷа астад. Ба хотири ҳамин гӯштҳо яъне ки заказ карданӣ боша, ҳамин номери авиакасада занг занед, корхонамона ҳамашда ман ҷавоб мегӯм. Калбасаҳо астад дар инҷа якчанд намуд ва дар инҷа шакаробҳо астад ки аз Тоҷикистон овардагианд. Ина корам аст. Ва доруҳомон биё ҷа шуде. доруҳом астад ки яъне барои мастапатия, барои давлени, барои фарбе шудан, хароб шудан, мағз зиёдтар ҳамин мағз заказ мекардан
кияне кам буд ози овардагем гуфти вапо ки попчаш хати овардагем марамат не нависонед барои простатит аста яна мо дору ки зиёд аста ай бародаро мегиранд ва качан дидаги ҳастанд барои простатит хуна гирифтагӣ вақте ҳам хубагира дароз кардан ана то ботаи ҳамин м+ мегардира бародар мезани хайфидам мебини чӣ мешавад барои нафаре ки риш надоран риш мефаҳмам бароран шахсан махсудам риш надоштам бози ягар видеоша ёбум мегирам каробки даиҷа мемонам ки як моҳ истифода бурдум риш ҳами қадар омад кам ам ҷош мондагия результат дорам инаксви бочае барои нафарое ки қачон пастай мехоҳанд қачон дароз шавад зиёда дорво ба хотири дорворам нависоне баъд гап мезанем видео сӯҳбат дароз нашавад ва баъдан даиҷа ҳастай гӯштҳои аввалане мурғ ҳастай акрашка ҳастай нӯшкӣ ҳастай ва ғайраҳо ва баъдан дар иҷа ҳастай бринҷ аст исми нишонте якчанд намуд бринҷи лазеру ва ғайраҳо ҳастай неда чои кабуд чои сиёҳ бочи равғани сиёҳдона дигар писта будум чормағз ва ғайраҳо зиёд ҳастай равғани завед ва якчанд намуд ҳозир бошад ай берун корхонамона нишон медиҳем ки чӣ хел баъдан бародарои азиз нафарое ки адресҳои моро намедонанд ба метро омаданиянд метро нишон киабуд метро приморский сеюм линия мешава бародаро ай метрои наинҷа таи чӣ душта ба таи амин мегзарӣ мебиёи роз наинҷа кафе плофҳаус мешава болошда тажда боша қутобхона нишонте мана нишонте пати чӣ сеишодуси рафте даромадгоҳш айн поён мешавад қутобхона исмоил кафе ҳалал поён ва болош